Мерседес Бенз солаш чанд? Солаш 92, 190 кузов. Мани намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед, мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон коробкаш механик, ман инҷа CD плеер дорад, пробегаш 180 000 километр. Мани ҳолати салони мошин. Мани ҳолати салони қафои мошин. Ин боз люкам дорад. Чӣ хеле ки дида истодед. Пеша кишоед ако? Мотор 2, сӯзишворӣ газ, бензин. Расход чӣ қадар? Расходаш 10 газ ки 90 километр мегаштад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 18 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 93 550 03. Мерседес Бенз ачки солаш 97. Мани намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш механик, ман инҷа центр замок дорад, CD плеер, пробегаш 343 000 километр. Мани ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед. Мани ҳолати салони қафои мошин. Мотор 2.2, сӯзишворӣ дизел. Расходаш 7 литр ва 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 38 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 39 67 54. Chevrolet Cruze солаш 2010. Мани намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед, мани ҳолати балони мошин. Мани намуд аз қафои мошин, дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, CD плеер дорад, монитор, бортош компютер, центр замок, мультирел, климат контрол, пробегаш пробегашам мефаҳмем бо ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин чӣ хеле ки дида истодед. Пробегаш 42 000 километр. Мотор 1.8 Экотек, сӯзишворӣ газ, бензин. Газаш Евро 4. Расходаш чӣ қадар ако? Расход хеле номаълум будааст. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин бисёр дар ҳолати хуб. Ёдовар мешавем, санҷиши техникии яксолина дорад. Нархи мошин чанд? Нархи мошин 60 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 835 88 80. Lacetti Genesis солаш 2004. Ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Ин ҳолати балон. Ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон 4 электропакет. Инҷа CD плеер дорад. Коробкаш автомат. Пробегаш ҳозир мефаҳмем. Пробег 238 000 километр. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати салони мошин бисёр дар ҳолати хуб. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишвори бензин, газ бензин. Расход чӣ қадар? Расходаш 10 газгири 75-80 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 36 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 878 80 00. Volkswagen Golf 5 солаш 2006. Мошин вагон мебошад. Ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Ин ҳолати балон. Ин намуд аз қафои мошин. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, инҷа CD плеер дорад, сиденьяҳои пеша обогрев. Аз пробегашам мефаҳмем кунӣ. Пробегаш 260 000 километр. Ин ҳолати салони мошин, сиденьяҳош лифт. Чӣ хеле ки дида истодед, сиденьяҳо лифт. Ин ҳолати салони қафои мошин. Кожини сиденьяҳо. Мотор 2, сӯзишвори бензин, расходаш 10 литр, 11 литрда 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 65 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 37 04 40 92 38 04 40. Honda CR-V солаш 2008. Мошин вагон мебошад. Ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед, бисёр дар ҳолати хуб. Ин ҳолати балонҳои мошинам дар ҳолати хуб. Ин намуд аз қафои мошин. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Ин қафошанда паҳроникҳошам ҳаст. 4 паҳроникҳои қафо, боз ба инҷа задни камераам дорад. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, CD плеер дорад, климат контрол, мултирол, бортош компютер, ҳама наворотҳои ин замона. Ин ҳолати салони мошин. Сиденьяш кожини сиёҳ мебошад, бо сиденьяҳо лифт, ҳам обогрев. Сиденьяш обогрев, лифт, боз инҷа люкам дорад. Ин ҳолати салони қафои мошин бисёр дар ҳолати хуб. Пробегаш 92 000 километр. Мотор 2.4, сӯзишвори бензин, расходаш 12-13 литрда 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 140 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 875 71 82 92 875 71 81.